шаби 22 январ дар сартосари ҷумҳурӣ резиши барф мушоҳида гардид. аз ҷумла дар шаҳри Душанбе резиши барф ба вақти пагоҳи рӯзӣ то 15 сантиметр ба назар мерасид. субҳи барвақт раёсати истифодабарии роҳҳои ҳудуди пойтахт ба тозаву бартарафсозии ҳолати роҳҳои нақлиётгард машғул гардида тавонистанд ки саривақт мушкилиҳои мавҷударо бартараф намоянд. аз рӯи иттилои кормандони агентии ҳавошиносии Тоҷикистон бориши шиддати барф дар ҷумҳурӣ аз ҷумла дар шаҳри Душанбе то нимаи дуюми рӯзи 23 январ дар назар дошта шуда ҳаво шабона аз 4 то 7 ва рӯзона бошад аз 2 то 5 дараҷа сард мешавад. инчунин рӯзҳои 24 ва 25 ҳамин моҳ яку якбора паст гардани ҳарорати ҳаво дар назар аст ки ҳамзамон абрнокӣ ва ба миён омадани туман аз ҷониби ҳавосанҷҳо пешгӯӣ карда мешавад. дар қисми зиёди минтақаҳои ҷумҳурӣ туманфароӣ пешгӯӣ карда мешавад. инчунин хатари тармафароӣ дар қисми зиёди минтақаҳои кӯҳӣ аз эҳтимол дур нест. инчунин дар натиҷаи бурдани барфҳои пуршиддат дар қисми зиёди шоҳроҳҳо яхбандӣ ва бартӯдаҳо дар назар ҳастанд ва инчунин пашшавии ҳарорати ҳаво ҳанӯзам дар қисми зиёди ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешгӯӣ карда мешавад ва рӯзҳои наздик дар натиҷаи соф гардани вазъи ҳаво рӯзи 23 рӯзона дар қисми зиёди водиҳо ҳарорати ҳаво аз 0 то 5 дараҷа хунук, дар қисматҳои кӯҳӣ бошад аз 5 то 10 дараҷа хунук, дар қисматҳои баландкӯҳ бошад аз 15 то 20 дараҷа рӯзона ҳаво сард аст. дар қисматҳои кӯҳӣ шабона дар рӯзҳои наздик то 25-26 январ ҳарорати ҳаво шабона аз 12-17 то 20-25 дараҷа сард мегардад. инчунин дар баландкӯҳҳо бошад ҳарорати ҳаво рӯзҳои наздик то 25 январ шабона аз 30-35 то 42-47 дар минтақаи Булункул бошад эҳтимолияти то 54 дараҷа сард шудани ҳаво дар назар аст. дар ин минтақа рӯзона ҳарорати ҳаво аз 30 то 33 дараҷа хунук аст. дар қисматҳои шарқии вилояти Бадахшон рӯзона ҳарорати ҳаво аз 18 то 23 дараҷа хунук. дар қисматҳои кӯҳӣ то бемарказ вилояти Суғ ва ғарби Бадахшон рӯзона ҳарорати ҳаво аз 8 то 13 дараҷа сард аст. инчунин дар шаҳри Душанбе низ рӯзи 23 қатъ гардани боридани барф дар нимаи дуюми рӯз пешгӯӣ карда мешавад. туманфароӣ дар шаҳр аз эҳтимол дур нест ва инчунин дар шаҳр дар ноқилҳо дарахтҳо часпидани барфҳо ҳанӯзам давом хоҳад ёфт ва ҳарорати ҳаво дар шаҳри Душанбе аз пагоҳ рӯзона эҳтимолияти аз 2 то 4 дараҷа сардӣ дорад. шабона бошад дар шаҳр аллакай ҳарорати ҳаво аз 7 то 9 дараҷа ва баъдан эҳтимолияти то 15 дараҷа сард шудани он аз эҳтимол дур нест. дар ин маврид кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандон ва ронандагони нақлиётҳои ҷамъиятӣ уборкашонӣ хоҳиш менамояд ки ҳангоми баромадан ба сафар аз эҳтиёт кор гиранд. аз ҷумла оилаҳое ки дар минтақаҳои кӯҳӣ зиндагонӣ мекунанду дар рӯзҳои сард аз ангишт истифода мебаранд эҳтиёткор бошанд. иброҳими Неъмат, Баҳриддин Бобукалон, шаҳри Душанбе, Хабар.